салом ба ҳама. Хостам ки як видеои кӯтоҳ кунам. Худованд дилам ба бисёр вақт меандозад ки он чизе ки вай ҳаёти ман ба кард дигаробаям нақл кунам. Якум чизе ки нақл кардан мехоҳам, ман фақат 19 сола будам ки ҳамин як ҳоли ҳечи дар бораи худо инқадар бисёр намедонистам. Фақат як филм дидагӣ буд. Хай бибиам ёд медодан камтар намоз хондану баъд каме ҳикояҳо мешунидам. Лекин як филм дар бораи Исои Масеҳ дидагӣ будем. Ба ҳамон филм ба мӯъҷизаҳои Исоро дидам. Чӣ қадар мӯъҷизаҳо кардагӣ буд, касалҳои шифо додагӣ буд, мурдаҳои зинда кардагӣ буд. 5 та нонкати ҳамин фаровонӣ кард ки баракат дод ки 5000 одамо сер шуданд. Ана ман 19 сола будам ки ҳамроҳи хоҳари калониро Апача мегӯям, ҳамроҳи Апачам мо хамир кардем, нонпухтанӣ будем ки ҳамин хел борон сахт борид, ҳамин хел борид ки ҳамаи ҳезимҳои мо тар шуда бирафт. Баъд хостем ки алов кунем, аллакай ҳезимҳо ҳамин хел тар буд ки чӣ қадар коғаз меандохтем таги ҳезимба, гӯгирдкати дар мегирондем, коғаз дар мегирифту ҳезимҳо об рехта дуд карда меистод, фишаз зада. Ба анами вақт ба Апачам гуфтанд ки хамиромо туруш шуд, алов карда натонистем, дигар ҳезими хушкомо набуд. Як ёдам ба омад ки Исои Масеҳ мӯъҷиза мекард. Ман гуфтам Исои Масеҳ, агар ҳамин рост бошад ки ҳамин киноба дидагӣ чизо рост бошад, ман ба ҳозир ҳамин якта мӯъҷиза дар кор. Гуфтам ки ҳаминҷа алов даргирад чӣ? Гуфта якта гӯгирд зада партофтам ки ҳамин хел алови сахт даргирифт даруни танӯрба. ҳамон вақт ман намедонистам, лекин оҳиста оҳиста бо ҳоли дар бораи бисёр мӯъҷизаҳо гуфта метиҳам, бисёр мӯъҷизаҳо рӯй дод. Баъд оянда фаҳмидам ки ин пеш аз манам як пайғамбар ба Исои Масеҳ Худованд ҳамин хел мӯъҷиза калон кардагӣ будааст ки чизои тара бутун алов фирсонда ҳамун сӯзондагӣ ҳезимҳои тара. Хай барои ҳамин имрӯз ман гуфтанӣ ҳастам ки агар ягон кас дилтанг бошад, агар ҳаёти вай ягон хел проблемае ҳаст ки вай фикр мекунад ки ҳал кардан намешавад, донед ки номи Исои Масеҳ мӯъҷизаовар аст. Исои Масеҳ вай мӯъҷиза карда метавонад. Бо дигар видеоҳо ва дар бораи мӯъҷизаҳои Исои Масеҳ нақл мекунам ва гуфта метиҳам ки умуман якта мӯъҷиза кати не, дигар бо чизҳои рӯй дод ки барои чи ман ба ҳамин роҳи Исои Масеҳ ба бовар кардан ба даромадам. Хайр, агар боз гӯш кардан хоҳед ки чӣ хел мӯъҷизаҳои шифо ёфтан, вақте ки пул набуд пул дод, вақте ки гуноҳ ҳам буд чӣ хел аз гуноҳ мана озод кард Исои Масеҳ ва дигар мӯъҷизаҳои дигарро ман метавонам дар видеоҳои оянда нақл кунам. Барои ҳамин агар мехоҳед ба қавли русо подписывайтесь мегӯянд, сабт шавед, хоҳед агар нахоҳед сабт нашавед, барои он ки ман ба муҳим не ки чӣ қа одам тамошо мекунанд. Агар якта одам тамошо карда ҳамин видеои ман дили вай ба таъсир кунаду ҳаёти вай баям аз мушкилиш буромада роҳи ҳамин хел роҳи зӯри худошиносиро ёбад, ман ҳамин минаш ба хурсандам. Хуб, то видеои ин дафъа.